имрӯз дар кохи суруши пойтахт маросими ҷоизасупории беҳтаринҳои Федератсияи футболи Тоҷикистон дар соли 2019 баргузор шуд. Дар ин чорабини ҷоизадорони Лигаи Наврасон, футболи занона, футзал, чемпионати ҷавонон, Лигаи якум ва Лигаи олӣ, чемпионат байни собиқадорон ва инчунин дигар ғолибон муайян гардиданд. Мавзӯъро Абдунасим Сатторов идома медиҳад. Кохи суруш дар шаҳри Душанбе баъд аз нисфи рӯзӣ пуродам ва қабои идона ба бар карда буд. инҷо маросими ҷоизасупории Федератсияи футболи Тоҷикистон яке аз пуркортарин ва фаъолтарин федератсияҳои кишвар доир гардид. пас аз як соли пурталотун дар арсаи футболи кишвар ва баррасиву таҳлили ҳамаи мусобиқаҳои дохилӣ ва хориҷӣ беҳтаринҳои футболи тоҷикро муайян намуданд. дар толор масъулони арсаи футболи кишвар, меҳмонон ва намояндагони ташкилоту ниҳодҳо ва низ ширкатҳои ҳамкори Федератсияи футбол ва номзадҳо ба унвони беҳтаринҳо ҳузур пайдо карданд. дар маросими ифтитоҳия Хуршед Мирзо, ноиби аввали президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, бо баёни ин ки дар кишвар шароитҳои мусоид барои рушди футбол фароҳам шуда, ибрози умедворӣ намуд дар соли ояндаи мелодӣ футболи кишвар ба муваффақиятҳои беш аз пеш ноил гардад. сипас маросими ҷоизасупорӣ ба беҳтаринҳо оғоз гардида нахуст дар Лигаи кӯдакону наврасон беҳтаринҳо муайян гардиданд. зимнан барои унвони беҳтаринҳо 3 нафар номзадҳои арзанда пешниҳод шуда, дар ниҳоят 1 нафар соҳиби унвони беҳтарин бозигар, беҳтарин дарвозабон, беҳтарин мураббӣ ва дигар мавқеиятҳои футболӣ мешуданд. аз ҷумла Лигаи футболи бонувони кишвар ки чанд сол аст фаъол мебошад, беҳтаринҳои худро муайян кард ки Рухшона Файзуллоева унвони беҳтарин бозигарро ба худ ихтисос дод. ҷолиби ин ҷо буд ки ин бонуи навраси тоҷик дар мавсими ҷорӣ 63 гол ба самар расонидааст ки натиҷаи ба дастовардааш аз соҳибони туби тиллоӣ низ бештар аст. дар командаи мактаби махсуси футбол бозӣ мекунам. мо дар ин бозии футбол ҷои якумро гирифтем. ман аз ин хеле хурсандам ки ман хеле миннатдории худамро ба Федератсияи футболи ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам. ман бисёр хурсандам. дар ин маросими бошукӯҳ беҳтаринҳо дар тамоми лигаҳои кишвар аз рӯи номинатсияҳои беҳтарин бозигар, беҳтарин мураббӣ, беҳтарин довар, беҳтарин дарвозабон, беҳтарин ҳимоятгар, беҳтарин нимҳимоятгар ва беҳтарин ҳамлагару беҳтарин бозигари соли 2019 муайян гардида аз сӯи масъулон ва меҳмонони фахрии маросим ҷоизаҳо супорида шуданд. ҳамин тавр беҳтарин довари соли 2019 Насрулло Кабиров шуд ки довари дараҷаи Конфедератсияи футболи Осиё ва Федератсияи байналмилалии футбол мебошад. беҳтарин дарвозабон Рустам Ятимов аз тими Истиқлол гардида, беҳтарин ҳимоятгар бошад Давронҷон Эргашев аз дастаи Хуҷанд шуд. ҳамчунин Эҳсони Панҷшанбе беҳтарин нимҳимоятгари соли 2019 интихоб шуда, беҳтарин ҳамлагари чемпионати Тоҷикистон Шеридин Бобоев интихоб шуд ки 16 гол ба самар расонидааст. беҳтарин бозигари сол бошад аз миёни 3 нафар номзадҳои пешниҳод шуда Алишер Ҷалилов бозигари дастаи Истиқлоли Душанбе гардид ва ниҳоятан Виталий Левченко сармураббии тими Хуҷанд ки соҳиби нишони нуқраи чемпионати кишвар гардид беҳтарин мураббии соли 2019 дониста шуд. якам ҳаяҷонам ҳаст ки аз соли 2003 ҳаст ки ман дар доварӣ ҳастам. набори аввал аз довари беҳтаринро сазовор мегардам. ташаккури зиёд дидам. як меҳнати ман танҳо нест. инҷо меҳнати мураббиёни мо ҳаст низ. инчунин ҳамкорони ман, ҳамкасбони ман ки бо ман буданд тӯли сол ва тӯли ҳамаи фаъолияти кории ман низ кӯмаки онҳо аст барои ман ки ба ман ба ин ҷоизаро ноил гардидам. кори мо амин тавре ҳаст ки камбудиҳои худро дорад, низ ҷои баландиҳошам дорад, пастиҳошам дорад. ба ино нигоҳ накарда ҳама вақт ба пеш қадам задан. ман хурсанд шудам ки хеле титулот додам. якум бор хеле титулот додам. ман хеле хурсанд ҳастам. чӣ гуфтани ҳастед ба шояд бозуни наврасе ки мехоҳам дар мақоми мисли шумо беҳтарини кишвар шуда бошад? ман мегӯям ки кор кардан дар кор. шабу рӯз кор кардан накунӣ, боварӣ кардан дар кор худша ки иншоалло ба як рӯз ҳам хеле титулдан ва ҳам мегирам. фақат боварӣ кардан дар кор худша. зимнан дар маросими ҷоизасупории Федератсияи футболи кишвар дар маҷмӯъ дар 23 номинатсия беҳтаринҳоро муайян карданду соли сипаришавандаро дар умум соли бобарор барои футболи кишвар баршумурданд. ҳамин тавр боз як мавсими муваффақи футболи тоҷик ба анҷом расид ва маросими ҷамъбастии имсол дар ҷоизасупорӣ беҳтаринҳоро муайян карданд, вале футболи тоҷик ба анҷом нарасидааст ва соли оянда мо интизори муваффақиятҳои бештаре аз футболбозони азизи кишварамон ҳастем.